Тоҷикистон кишвари фаъолу пешоҳанг дар мубориза бар зидди таҳдиду хатарҳои муосир аз тарафи давлатҳо ва созмонҳои минтақавию байналмилалӣ эътироф гардидааст. Коршиносону таҳлилгарони сатҳи байналмилалӣ доир ба мавқеи Тоҷикистон ва корнамоиҳои давлату ҳукумати кишвар ояндаи пурсамареро доир ба беҳсозии фазои минтақа ва амну осуда гардидани муҳити сиёсиву иҷтимоии он дар назар мебинанд, ки имрӯз аз кори баргузории конфронси раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ чунин натиҷагирӣ арзёбӣ гардид. Имрӯз дар Кохи Сомон конфронси раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризму ифротгароӣ бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид, ки дар он намояндагон аз 54 кишвари ҷаҳон ва 12 созмонҳои минтақавию байналмилалӣ иштирок доштанд. Ҳамчунин имрӯз чорабиниҳои дигар низ дар идомаи рӯзномаи конфронс доир ба паҳлӯҳои мухталифи хатарҳои терроризму ифротгароӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Баргузории чорабинии канории нақши стратегияи миллӣ оид ба мудирияти сарҳад дар чаҳорчӯби мубориза бар зидди терроризм, мавзӯъҳои амнияти сарҳадӣ дар раванди афзоиши муҳоҷират, бештар гардидани хатарҳои сарҳадӣ, инчунин таҳкими доимии ҳифзи сарҳадро дар бар мегирифт. ҳукумати Тоҷикистон бо дар назар дошти вазъи мураккаби минтақа ба таҳкими доимии ҳифзи сарҳади давлатӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, барои пешгирӣ кардани интиқоли фаросарҳадии ҷангҷӯёни террорист, қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ чораҳои зарурӣ меандешад. имрӯз масъалаи терроризму ифротгароӣ мушкилии ҷиддӣ барои тамоми ҷаҳониён гардидааст, ки Тоҷикистон худро дар ин самт бетараф гузошта наметавонад ва ҳукумати кишвари мо барои пешгирии ин зуҳурот борҳост стратегияҳои миллиро оид ба муқовимат бо терроризму ифротгароӣ қабул намуда истодааст ва дар арсаи ҷаҳонӣ низ роҳкорҳои бартарафнамоии ин проблемаҳоро барои ҷаҳониён пешниҳод менамояд. Умед Мирализода, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор.